имрӯз 3 октябр дар маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар рӯзи даъватшавандагон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сурат гирифт. Навазкарон аз назди бинои комиссарияти ҳарбии вилояти Хатлон бо шиору овезаҳои ватандӯстона то майдони варзишии донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав раҳпаймоӣ намуданд. از مادران خواهش میکنم که فرزندان خود را برای وطن خود را پاسبانی کردن صادقانه یعنی از تگ دل دعا دهند و آنها در خدمت وطن دائما تیار باشند، در صفهای قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان آمده خدمت کنند و وطن خود، مادر خود را، خواهر خود را محافظت کنند. дар маросими гусели навазкарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Қурбон Ҳакимзода раиси вилояти Хатлон суханронӣ намуда барои шуҷоату мардонагӣ ва далерию ҷасурияшон аҳсану афарин хонд. аз ноҳияи кушониён ихтиёран ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда имрӯз барои муҳофизати ватан меравем. мо як гурӯҳ ҷавонон бо хоҳиши худ ихтиёран омадем ки хоки ватани худро муҳофизат намоем. ба ҳама маълум аст имрӯз дар марзи буми мо чӣ гуна нотинҷиҳо рафта истодааст. аз ҳамин сабаб ҳаракат мекунем замини худро муҳофизат намоем. агар мо имрӯз ҷавонон хоки худро муҳофизат намоем, аз дигар давлатҳо омада хоки моро ҳеҷ кас муҳофизат наменавад. сипас чанде аз ҳозирин суханронӣ намуда вобаста ба самтҳои мухталиф маъруза карданд. дар ин баробар модари сарбози шаҳидшуда Муҳаммадҷон Пиров дар назди ҳозирин баромад намуда ҷавонони шуҷои ватанро барои ҳимояи марзу буми кишвар даъват намуд. ӯ изҳор дошт ки аз қаҳрамонии писараш ифтихор мекунад. خدای زمین این مادر است. جگربند من نگذاشت که مادر در زیر خطر باشد. از چشمانشان بریزند. از این رو جان خود را قربان کرد. مادران عزیز بیاین ای فرزند دعای نیک داده آنها را به خدمت عسکری گسل کنید. فرزندان دیگری من ابراهیم امروز قصد فرزندی خود را ادا کرده ایستاده است و کاری پیروی برادرش خش را ادامه می‌دهد. баъдан ба ҳамаи навазкарон аз ҷониби раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода тӯҳфаи хотиравӣ супорида шуд. дар